باتگی شاخی چنار آمدم دیدنی یار کاکلانه شل چاره خمکاش افگارم آمدم او سلام علیکم شما نقص چه شما؟ رحمت من فکر کردم شما ورزشگر از عالم صنعت کمی دور هستید میبینم سرودخوانی بس کرده شده با یک جوانمرد 40 هنر کم است در برابر ورزشگر بودن دیگر هنرها رو نیز دارم لیکن امروز در این تالار ما حرکت ورزشی شما رو سنجیده برای مخلصان پیشکش میگردونیم یک میدونید چی من سرود شما رو گوش کرده استفاده کنم بسیار جذاب بسیار عالی کدام سرود باشد ممکن است کمی شنویدن آمدم پشتی درش که بگیرم خبرش که بشینم ببرش ای غمکاش بمارم ҳунарманди ҷавони тоҷик суруш холов 30 августи соли 1988 дар ноҳияи рӯдакӣ дар оилаи санъаткор ҳунарманди шинохтаи тоҷик исматулло холов таваллуд шудааст. суруш аз соли 2005 то ин ҷониб дар ҷодаи санъат фаъолият менамояд. ҷоизадори суруди сол 2016 буда аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. оиладор, соҳиби 2 фарзанд. салом бинандагони азиз ин барномаи варзиши қавитан аст ки манзури шумо мегардонем инак дар барномаи навбатии варзиши қавитан чеҳрае ки шумо алҳол мебинед ҳама мешиносанд медонанд ҷавони муваффақ ва нафаре ки бахусус табақаи ҷавонон сурудашро гӯш мекунанд меписанданд суруш холов бисёр хушҳол ҳастем хурсанд ҳастем ки имрӯз таклифи моро пазируфтанд ва дар барномаи варзиши қавитан ширкат меварзанд санҷиши усуори бадани худро баҳри мову шумо пешкаш мегардонанд бинед қаду қомат қади расо вазни мувофиқ барои гузаштани тамринҳои барномаи варзиши қавитан аллакай суруш омода ҳастанд ташаккури зиёд миёни ситораҳои варзиш гуфторе аст варзишгарон на танҳо дар толҳои варзишӣ қаҳрамон мешаванд балки онҳоро ҳиссиёт эҳсоси хуб ҳадаф орзуҳои муайян қаҳрамон месозанд манзури шумо дар ин маврид аввало мехостам саломи худро ба тамоми мухлисон ва тамошобинон расонам ва бале дуруст хай кардед барои ҳар як варзишгар барои ҳар як санъаткорам гӯем хато намекунем чӣ ҳунарманде бошад аввал ба он кас шавқи зиёд завқ бошад фикр мекунам ба бурдбориҳо ноил мегардам ташаккур ан ҳамин ҷавоби дақиқонаи шумо барои ман лозим буд аллакай гуфтед варзиш ва санъат пайвастагӣ табъан дорад аз ҳамин хотир хоҳ варзишгар хоҳ санъаткор бояд эҷод кунад ҳадаф гузорад ва аз паси амалӣ гардидани ҳадафҳояш бошад акнун тамошобинони азиз ҳамроҳи суруш холов тамрини аввали барномаи варзиши қавитанро якҷо шурӯъ мекунем ва мебинем ки устувории бадани суруш холов дар кадом марҳила қарор дорад шабакаи моро тарк накунед бо мо бошед ан ҳамин таҷҳизоте ки мебинед доир ба тамоми мушакҳои бадан равона карда шудааст аз ҳама муҳим хеле ки масалан адброс кор мекунем ба истилоҳ мегӯянд ана ҳамин ҷое ки масалан ба зонуқад нишастан ҳамин таҷҳизотам пурра барои хуб гармшавии бадан аст тамоми мушакҳо шумо омода ҳастед суруш холов диед нягони ҳастед пеш аз ман ҳаракат кардед шумо омода ҳастед пас маълум мешавад ки аллакай аз ҳама чиз огоҳ ҳастанд тамом бешак шубҳа мо шурӯъ мекунем марҳамат шумо аз ин тараф шумо аз ин тараф хуб мешинем оҳиста бале хуб агар хубтар мешавад ман як бор пешниҳод мекунам ман фикр мекунам бе пешниҳоди манам суруш аз ин чизо огаҳӣ дорад метавонад иҷро кунад як морзиба бале ана ҳамин хел медорем оҳиста меравем бале самти ақиб боз ба самти пеш бармегардем фикр мекунам мушкилӣ нест хуб омода ҳастед лекин якҷо бо ҳисоб 12 15 то 20 то 100 то 200 маротиба то монда шуданд даври якум тамошобини азиз
даври якуми тамрини бароми варчиқавитан оғоз мегардад. шумо омода ҳастед? Суруш Холов омода аст? маълум аст маромад варзишгари касбӣ. 1 2 3. бале тестис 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 Суруш тестер. 7 8 6 чанд буд ҳисоб? 15 14. тестар то монда шудан. бо тестар қомата рост мекунем. бо тестар фикр мекунам бас аст. монда нашуди Суруш? Не. аҷиб. уман монда нашуди? рости гап монда нашуди? Камтар. монда ҳастед? 1 2 3. ба хотири ками монда шудани Суруш Холов рафтем. фикр мекунам аллакай зиёдтар шуд. Суруш хеле ҳис мекунам. Фикр мекунам ки андаке тана гарм шуд. аллакай бадан пурра омода шуд барои дигар тамрин иҷро кардан. Бале, каме бадан гарм шуд. ман фикр мекунам ки Суруш аллакай варзишгари касбӣ аст. ба хотири чӣ? тамринҳоро хуб иҷро кардан. аллакай баданро омода кардан барои иҷро кардани даври дуюм ё ки тамрини дуюми баромаи варзиши қайдан, чунки мо мушкилтар кардем. яъне дигар тамринҳои хоб вазминтарро гузоштем барои ки Суруш Холов устури бадани худро баҳри мухлисон пешкаш намояд. Суруш ҳамин вақти ҳаракат кардӣ овоз чӣ мешавад дар вақти ҳаракат? албатта мо санъаткоро пагоҳӣ аз хоб хиста аввал машқи овоз мекунем, чунки бояд мисли варзишгар ҳамавақт бояд тайёр бошем. мо агар суруд замзама кунед баҳри мухлисон ҳаводорон. як шаҳр пур аз дилбару ман ёр надорам, як шаҳр пур аз дилбару ман ёр надорам, чун боди ғарибе ки ба кас кор надорам, чун боди ғарибе ки ба кас кор надорам. дар ҳақиқат маълум аст ки ба ягон кас кор надоред. танҳо бо тамрин бо ҳаракатҳо. не дар ҳақиқат Суруш дар ҳақиқат маро дар ҳайрат гузоштед. ба кадом хотир? ба он хотире ки ҳамон ҳаракате ки иҷро кардед, ин ҳаракатҳо одатан мушкил ҳастанд. масалан на ҳар кас иҷро карда метавонанд, лекин ман бисёртар рӯзи таъриф карда истодам барои ки шумо омода шавед барои дигар тамринҳо иҷро кардан. дар ҳақиқат арзанда ҳастед. обод бошед, саломат бошед. як даври дигар лекин то монда шавӣ мешавад. то монда шавӣ ҳамин дуруст иҷро мекунем. касе ки монда шуд боз саг баромада чӣ кор мекунад? меравад. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2. Суруш миллионта шуд. фикр мекунам бас аст. умар мондашавӣ нест. давом медиҳем ба дигар. дуруст аст. чӣ хел худатонро ҳис мекунед? беҳтарин. хуб аст. мушкиле эҷод накард? на он қадар. масалан қомат чӣ хел аст вақти ҳаракат кардан мушакҳои пойҳо? фикр мекунам беҳтарин. хуб аст. хуб, давраи наврасии шумо чӣ гуна гузашт? масалан майл ба ягон варзиш доштед то ин муддат? бале, ман аз хурдсолӣ футболро дӯст медорам. рости гап, ҳам бозиашро ҳам тамошоашро.
шумо дар кадом мавқеъ ҳастед? Аз пушти ва дарвоза ё ин ки аз пеши дарвоза? Дарвозабон ё ин ки ҳамлагар? Не, ман вақте ки ҳамроҳи дӯстон агар мо ҷамъ шавем ба бозии футбол машғул шавем, ҳатман ба ҳамлагар ман. Ҳамлагар. Чӣ қадар гол задаед? Рости гап. Аз ҳамун хурдӣ то ин муддат. Ҳаст ягон 500 000 гол. ҳар як бозӣ кӯшиш мекунам гол бизанам. Якта дута мешавад. Хайна бигзор гол заде. Чӣ хел масалан мепазиред? Масалан гол фикр мекунам, бовар кунед, як эҳсоси фаро мегирад ки фикр мекунӣ чӣ хел ки дар ягон консерти худат, ягон суруди худатро месароӣ, ҳама мухлисон қарсак мезананд, дод мезананд, як эҳсоси фаро мегирад, хеле хурсанд мешавӣ. дар вақти голзаниам ҳамин чизро ман эҳсос кардам. бале, чун дар футболам ки ҳеҷ кас набошад, мухлис набошад, вақти гол мезанам ҳеҷ касам қарсак назана, худам ба худам лекин хурсанд. асан ҳозир аллакай ҳамо эҳсосотро барои мо пешкаш кардед. Ташаккури зиёд Суруш. Тамошобини азиз, шабакаи моро тарк накунед, чунки тамринҳои ҷолибу шавқоваре барномаи варзиши Қавитан моро дар пеш интизор аст. яъне тамрини дуюми барномаи варзиши Қавитан. моро ҳамроҳ бошед. барои иҷро намудани тамрини дуюми барномаи варзиши Қавитан санҷиши сури баландашро Суруш Холов бари ҳаводорон пешкаш мегардонад. шумо бодиққат бошед, моро тарк накунед. ҳозир чӣ кор мекунем? хуб, баъд аз қад истода ман ҳам хеле ишора мекунам, якҷоя бо ҳамроҳи Суруш масалан арҷумане карда қарсак, яъне салом карда ҳам хел иҷро мекунем. баъд аз ин аз рӯи хеста хуб ҷаҳида 3 маротиба гантелро гирифта пай дар пай иҷро мекунем. боз дар ҷояш гузоштан ҳамин инсоб анам 3 маротиба хеста хуб ҳаракат мекунем. то ба охир бояд Суруш Холов чӣ кор кунад? ана ҳамин тамринҳоро иҷро кунад. Суруш, омодаастӣ? бале, омода ҳастам. Абдураби, агар мумкин бошад каме гарм шудан либоси худро сабук кунед. ана ин дигар гап. Жан-Клод Ван Дам, Суруш Холов. ха буд ин маъноиро дошт ки Абдураби ту бо ин тамринҳоят маро натарсам. ягон мушкилӣ намешавад. то бунда ҳастем, меравем. 1 2 3 хуб 5 тоба фикр мекунам бас аст. меравем. Яктои дигар, яктои дигар, бас аст. Мегзарем, ҳаракат мекунем Суруш. ан ҳаминам марҳум ҳастам. 1 2 3 мегирем. хуб, дарҳол кор мекунем. то охир меравем. 3 маротибаги. хуб, аввал шумо, мараман. хуб, беҳтарин. 3 хуб, мондам. рафтем Суруш, шумо рафтем. ҳопа, рафтем. то вазни вазбин. хуб, вазбинтар шуд. вазнҳо вазбин шудан. рафтем. Суруш аллакай марам санҷид. аҳсан. меравем. 1 2 3 аҳсан. зимин иҷрои тамринҳои варзишӣ сарояндаҳои маъруфи Аврупо дар саҳна ана ҳамон ҳаракатҳои варзишӣ, рақсҳои зеборо ҷаззобро иҷро мекунанд дар саҳна. ҳам овозашон хоб зебо мегардад, ҳам садои хуш мешавад, ҳама ҷониба баҳри мухлисон бисёр ҷолиб мегардад. лекин имрӯз сарояндаҳои мо, ҳофизони мо чаро масалан дар саҳна мебаранду бо микрофон ана хел то охири суруд рост истода бе ягон ҳаракат суруд иҷро мекунанд, мехонанд. сабаб дар чӣ аст? шояд худашонро дида, камбудии худашонро дида дар оянда шояд ки ислоҳ кунанд. бале, масалан ман як набори як клипи шуморо тамошо кардам дар аморати муттаҳидаи араб, ба фикрам Дубай буд. онҷо шумо фақат ҳаракат кард, аз мошин мефароед, ҳаракат карда бо наму дасто масалан дар назди биноҳои боҳашамат бисёр як суруди зебо буд, ҳаракатҳои хуб буд.
бале чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, аввал ҳаракатҳои ман ҳам на он қадар хуб буд, чӣ хеле ки шумо гуфтед, кам ҳаракат мекардам ва ин чизро дида камбудиҳои худро дида ислоҳ кардам. фикр мекунам дигарҳо низ ҳамин тавр мешавад. ҳамаш аз машқ кардан аз завқи зиёд мешавад. албатта. хоб, тамошобинони азиз, мегузорем як маротиба ана ҳамин тамринро иҷро мекунем, баъдан баъд тамрини сеюми баромаи варзиши қавитан яъне шурӯъ мекунем. шумо омода ҳастед? Суруш, омода ҳастед? ана ҳамин як маротибаи дигар, лекин бо ана ҳамин дуюм давр. ҳеҷ хеле бас нестаи? Бас нест. Як бори дигар иҷро мекунем. Суруш Холов бисёр бачаи ҳушёр, зирак будааст. бовар мекунед, аввалин маротиба дар баромаи варзиши қавитан худи ане барандаи барномаро санҷид. Ман фақат месанҷидам, тамошо мекунед. Суруш Холов аввал ту иҷро мекунӣ, баъд ман. хоб, меравед. аҳсан. хай тамринро зиёд мекунем. меравед. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 9 да, рафтем. Суруш биё. ҳаракат мекунем. Hoppa, офарин, аҳсан. тани Суруш нукта намонад ки бисёр гӯшувазнин аст. хел аст. хеле ҳис мекунед худатон. хоб, бинагони азиз, ёдовар мешавем ки вазн хоб 2 килограмм, 6 килограмм, 8 килограмм, хоб 10 килограмм, 12 килограмм. дар баробари оне ки ман санҷиши ин касро санҷидам, лекин ҳамзамон Суруш маро низ яъне ва санҷӣ кард. ташаккури зиёд, хуб аст. хоб, тамошобинони азиз, акнун мегузорем ба тамрини сеюми баромаи варзиши қавитан. хоб, дар пеш моро тамринҳои ҷолиби интизор аст. шабакаи моро тарк накунед, чунки Суруш бо ҳамин бадани паҳлавонӣ ҳозир моро дар ҳайрат мегузорад. интизор бошед. хоб, бинандагони азиз, акнун мо тамрини сеюми баромаи варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. ҳамроҳ якҷо бо Суруш Холов. бисёр шод ҳастем ки Суруш дар ана ҳамин шоу баромаи варзиши қавитан ширкат варзида истоданд ва бо ҳаракатҳои варзишиашон, бо маҳорати варзишиашон моро хелам шод гардонид. чунки ана ҳамон тамринҳое ки мо дар пеш гузоштем, аллакай якум дуюм тамринро хуб иҷро кардан, бо як самимияти хоса иҷро кардан ва таби моро шод гардонанд. ҳозир чӣ кор мекунем? ана ҳамин телефонро ман мегирам, чун анана пеш аз оне ки ман саволҳои зеҳнӣ, яъне ҳам ҳаракат мекунанд ва ҳам ба саволҳои ман дар ҷараёни ҳаракат ҷавоб мегардонанд. пеш аз оне ки ман ҳамин ҳолатҳоро шурӯъ кунам, як савол дорам ба Суруш Холов. доир ба нақши варзиш дар зиндагии ҳунармандон чӣ андеша доред? албатта варзиш дар ҳаёти ҳунармандон хеле як фоидаи гӯем ки бузурге дорад, чунки санъаткор ҳунарманд бояд ҳамавақт бо варзиш машғул бошад, чунки роҳи нафас кушода мешавад, ба овоз ҳам низ фоида дорад, ба саломатӣ фоида дорад, чунки санъаткор бояд дар саҳна як қадду қомати зебо. ҳамин қадду қомате ки шумо доред, масалан метавонистед варзишгари касбӣ шавед, ё ин ки дар филмҳо нақш бозӣ кунед. буданд орзуҳо ё ин ки ният ҳаст дар оянда? пешниҳодҳо ҳам будан, рости гап орзуам ҳаст, шояд дар оянда дар ягон филм иштирок кунам. саломат бошед. бинагони азиз, Суруш Холов омода аст барои нақш бозӣ кардан дар филмҳо. ташаккур. акнун ҳамин гантелҳое ки мо дар наст худ дорем, ҳозир мо мегирем. бале, ман савол медиҳам, шумо барои мушакҳои масалан бозуи даст ба истлоҳ битсепс мегӯянд,
оҳиста-оҳиста ҳаракат карда ҳамзамон ҷавоб гуфтан мегиред. Мешавад? Хуб, омода ҳастед бинагони азиз? Хуб, суруш бо навбат шурӯъ мекунем. ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Филипп Киркоров. Филипп Киркоров ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон нест. Аз куҷо аст? Аз Федератсияи Русия ҳастам. Аз Федератсияи Русия. Ташаккури зиёд. Дуюм савол. Баскетболбози маъруфи Амрико Давлатманд Холов. Устод Давлатманд Холов ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Шахсан худи ман мухлиси устод ҳастам. Мониз устодро мешиносед? Бале. Бисёр устод ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Маҳбуби дилҳо ҳастанд. Саволи навбатӣ. тасаввур кунед ки Хайреддини Шариф, варзишгари маъруфи Ҷумҳурии Мардумии Чин, аз замони варзиши карате тӯли 20 сол мешавад ки тамрин менамояд. Каме маълумот диҳед. иш хел варзишгар аст Хайреддини Шариф. Хайреддини Шариф яке аз ҳунарманди беҳтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва дӯст ва бародари мо аст. Дӯст ва бародар тасаввур кунед ки варзишгар аст. тӯли 20 сол мешавад ки дар намуди варзиши карате тамрин мекунад. Чанд ҷоиза дорад? Чанд маротиба қарамон? Зиёда аз 30 ҷоиза дорад. Зиёда аз 20 давлати рӯи ҷаҳон қувваозмоӣ кардааст ва медали тилло ҳам дорад. Бале, бале. 2022 сол боз дар олимпиада рохат ёфт, боз иштирок мекунад. Аҷиб. Чорни пояс аст ё камарбанди сафед аст ё камарбанди рости гап тамоми поясҳоро гирифтааст. Ман намедонам дар ин олимпиадаи оянда боз чиро интизор аст. Ташаккури зиёд, сипоси беандоза. Саволи охирони баромаи бачаи қавитан. Омода бошед. Ҳаракат. Хуб, тасаввур кунед ки Суруш Холов, ҳунарпешаи маъруфи Голливуд, дар жанри комедия нақш мебозад. Суруш Холов, ҳунарманди маъруфи Голливуд, Амрико, Аврупо, дар нақши комедия жанр мебозад. Тасаввур кунед. Чӣ гӯям? Чанд нақш офаридаед дар Голливуд? ҳамроҳи кадом чеҳраҳои шинохтаи Амрико ва Аврупо? Рости гап қариб ҳамашон вохӯрдам, нақш офаридам. Леонардо Ди Каприо. Бале. Боз ки аст? Уилл Смит. Уилл Смит, бале. Бо дар соли оянд нақша дорем ки як филми хуб. Бале, филми хуб пешкаши тамоми ҷаҳон гардонем. Ташак. Неки маро фаромӯш накунед дар филм. Дар он кино, дар он филм, яъне як саҳнае ҳаст ки дар он мо бояд каме бо варзиш машғул бошем. Албатта. Ҳамон ҷо ҳатман ман шуморо даъват мекунам. Ташаккури зиёд. Хуб, тамошобини азиз, мо як шӯхӣ кардем, ҳазл кардем баҳри шумо. Ин ҳам таби мо ва ҳам таби шуморо болида мегардонад. аз ҳамин хотир пайваста ҳамроҳи мо бошед ва тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. Бинагони азиз, Суруш Холов, ташаккур барои саволҳои дақиқ паҳлавонона. Ташаккури зиёд. Бинагони азиз, тамрини охирони баромаи варзиши қавитан. Тӯпе ки дар дасти ман мебинед, ҳозир чӣ кор мекунем? ҳамроҳи Суруш Холов якҷо наздик шуда бо тӯп бояд анами мавқеи ман анамиҷо мешавад, мавқеи Суруш дар ҷои худаш. Хуб, якҷо чӣ кор мекунем? Якдигарро ба самти якдигар тела мекунем. Нафаре ки масалан то бо охир бур тела кард расон, ғолиб мешавад ва масалан ман мағлуб шудам 10 то ё 15 маротиба дастқат, яъне аҷмани иҷро мекунам. Агар Суруш Холов масалан натавонистанд ғолиб биёянд, онҳо метавонанд то 100 маротиба аҷманӣ кунанд. шӯхӣ кардам 15 маротиба. Хуб, тамошобини азиз, омода ҳастӣ? Суруш, мо ҳозир дар саҳна нестем, ҳозир дар толери варзишӣ. Омода бошед. Хуб, ман фикр мекунам ки Суруш бохувваттар аст. 1, 2, 3 меравем. Бибочо. Ягон аз дар ин тамрин Суруш ғолиб омад. Ман дастро бардоштам. Лекин даври охир як маротиба дигар ҳамроҳи Суруш қувватсанҷӣ мекунем. Мешавад? Хай, Суруш, маълиш. ҳисоб мекунем. Ҳисоб мекунем? Ҳама каса ҳисоб мекунем. Чандта мешавад? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 9,
10 11 7 8 9 10 11 12 13 14 12 13 14 ای این مسخره رو من با اینا بعد میگیرم. بس عبدالرحیم آفرین. سلامت باشید. این همین لحظه شوخی، همین لحظه سنجش، همین است. در این دور سروش در خط قوا بازی مستحکم داشته است. من چندان نمیدونستم، لیکن الکی سروش معلوم کرد که پهلوان است. نه بلکه سرانده خوشصدو، بلکه ورزشکاری جسور نیست هستند. چی تصورات شد در وقتی کنار کردن؟ راستی گپ فکر کردم که کمی دیگر مونده بود که من مغلوب شوم. کمی دیگر با میندور هستیم. شما بسیار جسورانه اجرا کرده تمرین‌ها رو. بینندگان عزیز، یادآور می‌شویم که برای هر یک اشتراکچی برنامه ورزشی قوی‌تن مرکزهای سودای آور تحفه آماده کردند که ما به اشتراکچیان تقدیم کنیم. بهر خوب اشتراک کردن و سنجش استوری بدن چهره‌های شناخته جمهوری. خب نگفته نماند که بینندگان عزیز، نماینده‌های مرکزهای سودای آور خواهش کردند که سروش خودش خودشان آماده از این مرکزها تحفه رو گیرند. از همین خاطر حاضر ما همراه سروش برنامه رو جمع‌بست میکنیم و بار دیگر یادآور میشویم که مرکزهای سودای آور برای مشتریان اقدام پیشنهاد کرده است که نفری که زیاد از 200 سومونی از مرکزهای سودای آور محصولات خریداری می‌نماید در بازی این اقدام وارد گشته سزاوار شاه جایزه یعنی ماشین صبوروی کیا می‌گردد. از همین خاطر تیز رفته با مرکزهای سودای آور محصولات خریداری نماید و سزاوار شاه جایزه ماشین کیا گردید. یاوری ما در زندگی است. در اینجا برنامه ورزشی قوی‌تن را ما به انجام می‌رسانیم. در آخر با شما تنی صحت، سلامتی، عمری دراز، سرفرازی، سربلندی و خوشبختی رو تمنا داریم. همیشه جسور و نوترس و توانا و قوی اراده باشید. اگر سروش در آخر یگان گفتنی تمنیات داشته باشند برنامه رو به اتمام می‌رسانیم. چه زیبایی تو یارم، دل آرایی تو یارم، چه زیبایی تو یارم، دل آرایی تو یارم. شود روزی که بینم لبانت به لبانم، شود روزی که بینم لبانت به لبانم. زلفکا دانه دانه گر یاری منی بیا به خانه. هی من عاشق تو ماهی یگانه، زیلا بوسه گیرم کسی ندانه. زلفکا دانه دانه گر یاری منی بیا به خانه. هی من عاشق تو ماهی یگانه، زیلا بوسه گیرم کسی ندانه. سلامت باشید تماشابینان تلویزیون ورزش و مخلصان عزیز، با ما باشید. همیشه با ما باشید. سروش خولوف در آینده با تمرین‌های مخصوصی خود، پنهانی خود باز ما رو در حیرت می‌گذارد و پیگیری برنامه ورزشی قوی‌تن باشید. تاجیکستان به پیش. یک شب پر از دل برا من یار ندارم، یک شب پر از دل برا من یار ندارم. چون بادی غریبه که به دستگاه ندارم،